салом ҳаводорони барселона ва мухлисони барсатиҷӣ. барселона кӯшиш карда истодааст ки иқтидори пешинаи худро ба даст орад. ба хави бозингарони бо маҳорат лозим аст то ки нақшаҳои худро амалӣ созад. барои ба ҳадафҳои дар пешгузошта расидан даста аллакай Кесе ва Кристенсенро ба ҳайат шомил кард. бобати онҳо дар наварҳои қаблӣ суҳбат кардем. имрӯз бошад мо дар алоҳидагӣ дар бораи Кесе ҳарф хоҳем зад ки хави ӯро дар кадом мавқеъ истифода мебарад ва ояндаи Педри ва Гави чӣ мешуда бошад. акнун бошад ба роҳат чинед, оғоз мекунем. дӯстон, канали барсатиҷӣ дар Telegram ва Instagram низ фаъол мебошад. аз шумо хоҳиш мекунем ки ба канали мо обуна шуда моро пайгир бошед. хабарҳои тозаро саривақтӣ аз канали барсатиҷӣ бифаҳмед. силкаи мо дар зери навор гузошта шудааст. сарпарасти навори мазкур ширкати 1x ба шумор меравад. дар 1x регистратсияи осон пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷӣ. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. инак аввал ин ки Кесе опорни полузашник мебошад, яъне ки дар маркази майдон бозӣ хоҳад кард. инҷо хави бояд балансро хуб ба роҳ монад ки ҳайат монанди соатҳои шветсарӣ кор кунад. солҳои пеш вазифаи даста танҳо тӯбро ба Неймар, Месси ва Суарес расондан буд. онҳо бошанд бо голҳои зебояшон вазифаи дастаро ба хубӣ иҷро мекарданд. айни ҳол ин гуна бозингарон дар даста дигар нестанд. ҳоло вазифаи вазбинро маҳз хатти нимҳимояи бошгоҳ ба дӯши худ мегирад. аксент аслан ба марказ дода мешавад ки ба фикрам оқибати хуб нахоҳад дошт. ҳамлаи даста бо иштироки Ферран, Обамянг ва дигар бозингарон беҳад кам ҳолатҳои хатарнок месозад. дар ин маврид ҳам агар аҳамият дода бошед, хатти нимҳимоя ба пеш кӯмак мекунад. махсусан бозингарони монанди Педри, Гави ва Де Йонг бештар ба назар мерасанд. дар хотир доред, дар бозии аввал муқобили Айнтрахт Барселона ягон амалкарди хатарноке дар ҳисобаш надошт. бозӣ чунон суст мерафт ки ягон зарбаи диданӣ ҳам нашуда буд. баъдан Де Йонг баромаду Барса гол зад. гол ҳам оддӣ набуд, голи зебо ки хоси каталониҳо мебошад. чаро ман ин масъаларо гуфтам? ӯ шояд бештар ба ҳамлаи даста кӯмак расонад ва гуфти гапҳо вазифаи пешинаи Паулиньоро мекунад. вақте Паулиньо ба Барса омад, мухлисон на он қадар ҳайратзада шуданд, вале баъди чанд моҳи ҳунарнамоӣ ӯдаҳони мухлисонро басту ишора кард ки бояд аз буданаш хушҳол бошанд. дар 34 бозӣ анҷом дода 3 гол ва 2 ассист карда буд. ин нишондоди хуб барои ниммуҳофизатгар ба шумор меравад. Паулиньо бештар дар мавҷи дуюми даста кӯмак мекард ва натиҷа нишон медод. ҳатто якдигарфаҳмиаш бо Месси хуб шуда буд, вале баъдан дили мухлисон зиқ шуда буд ки баъди як мавсим ӯ ба дигар бошгоҳ гузариш кард. баъди рафтанаш касе ин вазифаро дар ҳайат надошт. Видал замоне кӯшиш кард ҳамон корро кунад, вале мисли Паулиньо муваффақ шудан натавонист. Де Йонг низ бештари вақт ба ҳамла ёрӣ мерасонад, вале ӯ ҳам ба таври зарурӣ комёб намешавад. Кесе ки ба бозии Барселона бештар мувофиқ аст, метавонад ин супоришҳои пешинаи Паулиньоро ба хубӣ анҷом диҳад. чаро ки не? ҳунару маҳорати бозингар ба ин кор қодир аст. дар билан вақти сармураббигии Пиоле, Кесе яке аз он ду ниммуҳофизатгарони боустувори даста буд. ӯ бо Таннели бозӣ мекард ки монанди худаш бозингари калидӣ ба ҳисоб мерафт. хулоса агар Кесе дар ҳамроҳӣ бо Бускетс бозӣ кунад, ӯ бештар ба ҳамла ҷалб карда мешавад. инҷо хави нақшаи зебое бояд тарк кунад ки ҳам ҳамла ва ҳам ҳимоя бехато аз ӯҳдаи кор бароянд. ҳоло вазъи Де Йонг норӯшан боқӣ мемонад. даста ӯро мефурӯшад ё дар ҳамин ҷо боқӣ мемонда бошад. дар сурати боқӣ мондан пас хатти ҳимоя аз Бускетс, Кесе ва Де Йонг мешавад. ин варианти хуб аст, вале боз маҷбур мешаванд ки ё Гави, ё Педри, ё худи Де Йонг ва дигарон азоб кашанд. хави бояд на танҳо аз ниммуҳофиза, балки ба хатти ҳамлаю ҳимоя бояд чора ҷӯяд. ногуфта намонад ки Барса акнун бемалол метавонад бо 4 ниммуҳофизатгар бозӣ кунад, чунки пештар танҳо Бускетс буду халос. ҳамин Бускетс ҳам аксари вақт ба пеш рафта ҳамларо дастгирӣ мекард. ин сабаб мешуд ки мавқеъ дар рақибгоҳ холӣ монад. ҳоло бошад бо дилпурӣ ҳама мавқеъҳо маҳкам мешаванд. ба Кесе умедҳо калон гуфта мешаванд. дар ҳақиқат ҳам бо Кесе прессинг бовариноктар мешавад. ин гузариши бобарори навбатӣ барои Барса мешавад ба фикрам. футболбоз ба даста бепул гузариш кард. сину солаш миёна, аз ҷиҳати физикӣ боқувват ва таҷрибаи бойро дорост. хави ҳатман инҳоро дар назар гирифта дар ҳайат ҷо хоҳад кард. умедворем ҳамааш дар оянда хуб мешавад. шумо чӣ фикр доред? фикри худро дар комментария нависед. дӯстдори Барселона ва бо барсатиҷӣ бимонед. хайр.